сарбозону афсарони дидбонгоҳи марзӣ идҳои касбию ҷашнҳои давлатии миллиро маҳз дар ҳамин майдонча истиқбол мегиранд. рӯзи артиши миллӣ ҷашни хос аст, зеро ин ҷашни афсарону сарбозон бори дигар аз гузаштаву имрӯзи нерӯҳои мусаллаҳ ёдоварӣ мекунад ва бо назар нек ба оянда менигаранд. раиси ноҳияи шуғнон ҷумазода ҷумъа шофақир афсарону сарбозони ин дидбонгоҳ ва дар симои онҳо тамоми кормандони низомии кишварро табрик намуда изҳор дошт ки тамоми мардуми тоҷик бо шумо ҷавонмардони асил ифтихор мекунад. ҳатто кӯдакон низ дар ин рӯз либоси низомӣ ба бар мекунад ва аз он ифтихор мекунад ки дар фазои орому осуда зиндагӣ ва таҳсил менамоянд. шумо шабу рӯз дар ҳолати омодабош қарор доред то сокинони кишвар осудаву хотирҷам бо кору рӯзгори худ машғул бошанд. пас аз паёми табрикотӣ раиси ноҳия аз хобгоҳ, маркази хизмати маишӣ, ошхона ва китобхонаи дидбонгоҳ дидан намуд. ин дидбонгоҳ чанд сол пеш бунёд ёфтааст ва барои хизмату истироҳати сарбозон тамоми шароиту мусоид фароҳам оварда шудааст. як гурӯҳи сарбозон барои ҳамярухон ва меҳмонон чанд усули муҳорибаи размандагиро ба намоиш гузошта бо малакаву маҳорати худ ҳамаро ба ваҷ оварданд.